Салом алейкум, радио Озодӣ. Аз шумо хоҳиш мекунем як бор ҳамин дарди мардумро бифаҳмед бо ҳамин читон партоен каналтон. Инаиш ҳеҷ набоша як 280 сомон ҷарима дорам. Барои путёвка надоштагим. Ма коргари рахштаксӣ 280 сомон. Путёвка барои чӣ надорам? Путёвка барои вай надорам ки бо права надорам. Не 5 рӯза додагиам. Ҳам правора барои камакак решам баланд будагиш гирифтан. Баъд и бо қапидан бо талона барои права набудагӣ бо барои вай гирифтан. Инами ҳозир 280 сомон дига бо да иш бояд бутам. Бо барои риш баланд будагиш 57 сомони дига 67 сомон ам хеле бо бутам. Ма буромадам ки кор кунам як чи неки намедонам чӣ кунам.